салом алейкум дустмурод Шарипов. Салом алейкум. Шуморо ба барномаи шоу хушомадед мегем. Як чанд саволо буд барои шумо. Марамат гӯш мекунам. Хуб, то ҷое мо медонем шумо бо Рафоати Ҷамшед аллакай қисми сеюми суруди Зангир Набудумро омода кардед ва рӯзҳои наздик ба фикрам қисми сеюмиш мебарояд, хе? Албатта ҳамин ҳафта рӯзи ҷумъа қисми се мебарояд ва ҳунармандҳо, мо ҳунармандҳо ҳар як чизро воқеаашро нигоҳ мекунем. Воқеа ба мо бениҳоят муҳим аст. Дар ҳар як кино ё клип бошад, мо дар воқеа гирифтем Рафоати Ҷамшедро сари фарзанд рафт гуфта киштему, дигар хонума гирифта бо ҳамроҳмон суруд хондан. Хайр худатон тамошо мекунеду мебинед, ҳаловат бубаред. Шумо гуфтем ки мо фоҷиаро нигоҳ кардем, ҳақиқатан дар ҳақиқат барои чӣ Рафоати Ҷамшедро нагирифтем? Охир дар ҳақиқат нигоҳ кардам ки агар сеюмшам мекардам ранги яку ду мешид. Барои ҳамин қамат гирифтем камакак дигар. Хуб, як саволи дигар доштем. Ҷо ҳамин фикр ба сари шумо зад ки шумо ҳамин суруда ки идеяи ки буд, ки пешниҳод кард? Суруди Зангир Набудума? Рости гап, ҳар як ҳунарманд дар ҷустуҷӯ аст. Мо солҳои зиёд аст ки дар ҷустуҷӯем. Ма ҳамон вақташ қайтарма як, қайтарма ду карда будем, бо ҳамроҳи гурӯҳи арабшо будем, қайтарма як, қайтарма ду кардем, қайтарма сера вай расчёт гирифтем ки ин мулло аису, ин мулло аису, ту клентои маро гирифтӣ, ту клентои маро гирифтӣ гуфта бояд ҷанг мешавад. Ака муллои ҳозирада до мулло Зиё, мо ҳаморо дар назар доштем. Ин худи солҳои 2008 2007 буд. Баъд айвай кризис як, кризис ду баровардем. Баъд айвай мақсад ҳамин яку ду ман бисёр чиё кардем ки яку ду бошад. Ина маълим буд, роли гунга бозӣ мекардам, ӯ ҳам яку ду дошт. Ҳамин рости гап чанд чӣ мекардам ки як ду се шавад, сеша намекардам. Ана айни ҳол ба орзуам расидам ки Зангир Набудум қисми як, қисми ду, қисми сеша кардам. Дар Инстаграм, дар сомонаҳои интернетӣ овоза аст ки Дон Жуан аз пушти клипи Зангир Набудум як ду мошин харида. Ростае? Албатта рост. Ин ҷои вайш нест. Бале, дуруст аст. Хуб, як савол дигар буд. Шумо ба наздикӣ ягон филм пешкаш кардани ҳастед? Албатта, мо рости гап як се филмро ба навор гирифта истодем. Филми Ёсин, филми Муҳтоҷи бахт, дигар дар чанд филмҳо рости гап банд ҳастем. Аквай мумкин ки то соли нав омода шаванду пешкаши тамошобинон гардад. Хуб, агар мо як хоҳиш доштем, ин як хоҳиши намост, балки мухлисони шумо аст ки аз шаҳри Москва гуфтанд ки бо Дон Жуан як барнома яъне омода кунем ки то ки пешкаши мо гардад. Агар мо ба шумо пешниҳод кунем ки як барномаи мо дар ровӣ шавед, шумо қабул мекунед? Албатта қабул мекунам. Албатта бе мушкилӣ ман қабул мекунам. Хуб, пас барномаи Шухишоро аз ин пас шумо дар сомонаҳои Дустмурод Шарипов ва Сомон Лайф шумо пеш мебаред, ҳамин хел? Албатта баъри мухлисҳо ба мо чӣ хоҳише кунанд. Мо санъаткоро бо мардум зиндаем, бо мухлисҳо зиндаем. Албатта мо гапи ҳар як мухлисро ба назар гирифта мо барои мухлисҳо кор ва фаъолият мекунем. Саломат бошед Дустмурод Шарипов. Саломат бошед.